дар як ҳафтаи охир аз 26 апрел то 2 май дар дарёву каналҳои тоҷикистон 3 кӯдаки ноболиғ аз 5 то 12 сола ҷон бохтанд. дар ин бора Кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи Тоҷикистон хабар дод. аз ҷумла рӯзи 26 апрел дар шаҳри Ҳисор як писарбачаи 12 сола ҳангоми аз мактаб ба хона баргаштан ҳамроҳи рафиқонаш ба хотири кӯтоҳ кардани роҳ мехоҳанд тавассути як лӯлаи канали калони Ҳисор гузаранд, аммо ин кӯдак мувозинати худро нигоҳ дошта натавониста ба об афтодааст. Кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи Тоҷикистон хабар дод ки наҷотдиҳандагон ҷасади ин ноболиғро танҳо баъди 4 рӯз рӯзи 3 апрел соати 12 аз канали калони Ҳисор тахминан 1,8 километр поёнтар аз ҷои ғарқ шуданаш пайдо карда аз об бароварданд ва ба волидонаш супориданд. ҳамин тавр бино ба иттилои Кумитаи ҳолатҳои фавқулода рӯзи 1 май як кӯдаки 5-солаи сокини деҳаи ҷовидони ҷамоати Қаратоғ дар канори шаҳри Турсунзода ба дарёи Қаратоғ афтодааст. ҷасади ӯро баъди ним соат пайдо карда ба пайвандонаш супориданд. рӯзи 2 май як кӯдаки 7-солаи сокини деҳаи коргардони ҷамоати Чилдараи ноҳияи Санвор дар шарқи Тоҷикистон ҳангоми гузаштан аз пули худсохт ба дарё афтода ғарқ шудааст. Кумитаи ҳолатҳои фавқулода гуфт корҳои ҷустуҷӯӣ барои пайдо кардани ҷасади ин кӯдак аз ҷониби сокинони маҳаллӣ ва наҷотбахшони Кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар минтақаи Рашт идома дорад. Кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар пайи марги ин 3 кӯдак бори дигар аз волидон хостааст ки фарзандони худро беназорат нагузоранд ва аз чунин фоҷиаҳои талх пешгирӣ кунанд. аз аввали соли ҷорӣ дар кӯлу дарёву каналҳои Тоҷикистон аллакай дасти кам 20 нафар аз ҷумла 8 кӯдак ғарқ шуданд. ин ҳам дар ҳоле ки мавсими оббозӣ ҳанӯз оғоз наёфтааст. соли гузашта дар обҳои ҷумҳурӣ 107 нафар аз ҷумла 33 ноболиғ аз 4 то 17 сола ҷони худро аз даст дода буданд.